Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд соат пеш турнири UFC 272 ба анҷом расид ва дар ин навор мо ба шумо натиҷаи ин турнир, реаксияи Ҳабиб дар муҳорибаи шогирдаш, реаксияи Ҳамзат дар муҳорибаи асосии турнир ва анонсҳои UFC-ро пешкаш мекунем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро худи ҳозир оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. Оғоз мекунем аз муҳорибаи Тагир Уламбеков ва Тим Эллиот. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Тим Эллиот бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва дар вақти муҳориба мураббии Тагир Уламбеков Ҳабиб Нурмагомедов хеле асабонӣ буд ва биёин реаксияи ӯро тамошо мекунем. Не отвлекайся! Не зарубайся! Ты тоже держи его руку! Работай сам! Давай! Делай свое! Делай свое! дуюм муҳориба аз дастаи Ҳабиб Нурмагомедов ин муҳорибаи амакбачааш Умар Нурмагомедов зидди Брайан Келлехер шуд. хотиррасон мекунем ки Умар дар вазни 61 кг баромад мекунад, аммо аз сабабе ки ин муҳорибаро дар муҳлати кӯтоҳ қабул кард, муҳориба дар вазни 66 кг гузашт ва ин муҳориба дер давом накарда дар якум раунд ба анҷом расид. Умар аввал рақибро дар стойка зад ва баъд ӯро ба замин афтонд ва дар он ҷо хеле зуд ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ Умар Нурмагомедов бо тариқи нафасгир кардани рақиб ғалаба ба даст овард ва рекорди худро 14-0 кард ва дуюм ғалабаи худро дар UFC ба даст овард. мегзарем ба муҳорибаҳои асосии турнир. Кевин Холланд рақиби худ Алекс Оливейраро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод. муҳорибаи Брайс Митчел ва Эдсон Барбоза боша тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Брайс Митчел бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. муҳорибаи Рафаэл Дос-Сантос ва Ренато Майкано низ то қарори доваро рафт ва дар натиҷа Дос-Сантос бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ва акнун дӯстон, мо расидем ба муҳорибаи асосии турнир. муҳориба дар вазни нимёна байни ду дӯсти пешина, байни ду ҳамдастаи пешина Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал. муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва ҳар як раунди ин муҳорибаро Колби Ковингтон гирифт. ҳамин гуна бо қарори ҳамаи доваро Колби Ковингтон дар муҳориба зидди Хорхе Масвидал ғалаба ба даст овард. баъди муҳориба Колби Ковингтон ба даст Симпарье визов дод ва ӯро ба муҳориба даъват кард. дар давоми турнир UFC муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Ҷастин Геҷеро расман эълон карданд ва акнун ин муҳориба рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад. ҳамчунин UFC муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнсро расман эълон карданд ва ин муҳориба боша рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. ва дӯстон, бояд гуфт ки Ҳамзат Чимаев дар турнири UFC 272 ҳузур дошт ва муҳорибаи Колби Ковингтон зидди Хорхе Масвидалро аз пеш тамошо кард ва Ҳамзат ин муҳорибаро чунин баҳо дод. муҳорибаи дилгиркунанда, дар Твиттер навишт Чимаев. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев чанд рӯз пеш гуфт ки бо ғолиби ин муҳориба вохӯрдан мехоҳад. акнун дӯстон, савол ба шумо: ба фикри шумо Ҳамзат ба Ковингтон проблема шуда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. боз дар давоми турнир UFC чемпиони пешинаи бебохти худ Ҳабиб Нурмагомедовро расман ба толори шарафи UFC дохил карданд. мо Ҳабиб ва мухлисони ӯро табрик мекунем. ва дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.